ассалому алайкум дӯстои азиз, мардами ютуб, тамошобинои канали хонаҳои восеъ. Касе ки ай восеъ хонахарен ё ки ай клуб хонахарен, ҳамин навор баҳри шумо дӯстон. Шумо дар канали хонаҳои ноҳияи восеъ қарор дорем ки дар ин сайт дӯстон хонаҳо беҳад тез савдо мешавад, чунки ҳама мардуми ҳамин тарафай дӯстои азиз. Иншоалло ки ба зудӣ савдо мекунем. روی کنید خانه هاتون یکچند خانه ها از واسه همشون ارزانه کن پشتی دوست عزیز من نوار میکنم بعدا برای قبول رکلام چیزی که دارین در واتساپ روی کنین یکی ما در همین طرفای واسه پکا خانه هاتون اومدن نوار کنیم خشتو کدا منتج کدا جابجا کدا در فروش گذاریم در یوتیوب تیک توک اینستاگرام تلگرام بچه عزیز. السلام علیکم مردم ناحیه واسه همین сайти мо сайти хонаҳои ноҳияи восеъ дӯстои азиз. Дар ин сайт дӯстон мардум ҳама мардуми ҳаста ки ҳамин тарафо хонахар ҳастан моро тамошо мекунанд. тавсиятон метавам ки ҳамин территорияи восеъ хонаҳоро агар навор кунем тезтар савдо мешавад, чунки инстаграм мардуми восеъ тамошо мекунанд, тикток ҳам ютуб канал хонаҳои восеъ. хулосаи гап дӯстон, савдои хонаҳо дар сайтҳое ки ҳамин ноҳияи восеъ аст тезтар ҳал мешавад дӯстон. ватсап да муроҷиат бикунед, омада ай пеш хонаҳотона видео мекунем дар фурӯш мегузорем. ҳатто ҳамин ҳақ ҳамсоя шиносо ҳама менависад ки ёки зангмон мезананд ки ягон хонае нест ки ҳамин восеъ боша бихарем. хулоса дӯстон хонаҳотона муроҷиат кунед, омада видео кунед ёки роӣ кунед. салому алайкум мардами инстаграм, тикток, подписчико, шиносо, хештаворо ҳама каза хулоса созен хубен. дар киҷоем ноҳияи восеъ ҷамоати худои раҷабов деҳаи нонҷема сақарорем. яъне ки наздик ба клуба, яъне ки дохил ба восеъ мешавад. аз ҳаминҷа ба вокзали клуба 5 сомон ба мошин роҳай. видеоро абзор мекунам. дар умум 8 сотиқ замин барои 5 дар хона бетон рехтагӣ тайёр. абзорш мекунам, бинед масъалаи ҳуҷҷатош. дар ҳамин маҳалла дӯстон дохили ҳар як хонада об ҳастад. баъдан масъалаи масҷид, мактаб ё муқаддируни нест. хулоса дар маҳалла доранд. абзора бинем бачаҳо, бовар кунед гарани маъқул мешавад. чӣ мегӯм? дар видео якта лайк кунед, дар канал подписатсия кунед. Сауду ТВ дар хизмати шумо дӯстон. ай шумо лайк поделитса ва подписатсия айма хонаҳои арзон аз ноҳияи восеъ. абзора бинед. дӯстои азиз, инами ҳавлии мо, ина маҳалла раҳо ҳама шебем пушпон ностӣ. ина дӯстон дарвозаи хишрӯ. дар умум дӯстои гиромӣ 8 соти хай гирдаш пон ностӣ маҳкам, аммо тараф камтар мондагӣ хай хона ки мекунам баъдан маҳкам мешавад бачаи азиз. ина дӯстон нигоҳ кунед ака. дар инҷа барои хонаи 9 ба 3 бетон рехтагӣ. як хона, ду хона, се хона, 4 хона ага бетон рехтагӣ. дохилош пир кардагӣ тайёр дӯстони азиз. ина меҳолат, ина нигоҳ кунед. 7 ёки 8 рияд смен блок завор гирифтагӣ. ҳуҷҷатош қонуну қоидаш қатӣ. савдои соз дорад дӯстони азиз. ина марамат. ай мо навор карданай аз шумо тамошо ва интихоба халёлӣ кардан. ина дӯстон, ина меҳолат хулоса 8 сотиқ. ва дар бораи нархш як маълумот батам, баъд видеоро дӯстон ҷамъбаст кунем. дӯстои азиз, нархи хона 140 000 сомон. ак ман хона ном мебарам, 140 000 сом бо савдо дора. аз номи Сауду ТВ занг занед, масъя кунед, бигиренеш. лайкҳоро монед, подписатсия кунед, комментария кунед, ай ки ҷо хона дар корай. рақамҳои соҳибхона дар рӯи экранатон бурмагиай. соҳибхона мегузорам, занг бизанед, масъя кунед, бигирен хонаро бачако. зинда бошед, раҳмат ки моро тамошо мекунед. салому алайкум дӯстони азиз. кадоми шумо хона, квартираҳои фурӯш доред, пас ба мо муроҷиат кунед. наворои мо дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм паҳн мешавад ки ҳар рӯза навор дорем бачаҳо азиз. омада хонаҳотона профессионали навор мекунем, профессионали монтаж мекунем, ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. ватсап мо дар рӯи экрани шумо. ютуб, тикток, инстаграм дар хизмати шумо. савдо дар Сауду ТВ дӯстони азиз.
дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ, дукомната хона, 6 сотиқ замин. хоб кӯчаи Исмоили Сомонӣ дар Санпари боло қарор дорад. дар шаҳри Кӯлоб 120,000 сомон нархаш. Ина дӯстон, чӣ хел нархи зурда. Ҳамин ин варианти ҳастае ки одамое ки мисол ранги ма шароитошон систай, маблағошон камтаракай, ки хоҳиши хонахарӣ аз Кӯлоб доранд, ина марамад бо семенблок кардагӣ ха мегирем дӯстон. ай даруни ягон палавина ягон хишти пухтай, хишти хомай мечинен, камтарак состар мешавад нисбат ба ки семенблок дар вақти гармӣ бо якбора хонара гарм мекунад. ку бачаи азиз, хулоса дӯстон, рақамошона занг занед, маъқул боша агар бигиренаш. аз мо навор кардан дӯстони гиромӣ. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ 4 комната, 4 сотиқ замин, ноҳияи восеъ дар калхози Миралӣ Маҳмадалӣ қарор дорад. арзишаш 200,000 сомонӣ бо муомила дӯстон. ин рақамҳои 2759 да метавонед ки занг бизанед, боз маълумоти боқимондаша бигирем бачаки азиз. 200,000 сомон бо иншоалло савдо дорад. аз думи хонаҳои восеъ занг занед. бачакҳои азиз, ҳоли пакал лайк намонед дӯстон. ҷонтон нагардам, лайкотона ҳамин ахири видеода монен, чунки мисол ака мо аму 3 солаи 2 солаи дар ҳамин ютуб кор мекунем. қонунҳои ютуба то ҳадди имкон медонем дӯстон. касе ки видеои моро то охир тамошо куна, баъд лайк мона, баъд комментария куна, иншоалло ки ютуб навораи моро тоб мебарад. вақте ки навор ки тоб рава ку, ин ҳамин хонаҳо савдо мешавад. одамое ки айвосе хона харанд, ҳамин видео ва ёда баромадан мегирад бачаҳо. дастгирӣ кунем, беҳтарин мешавад. сеюмин квартираи фурӯшӣ. бачакҳои азиз, ай Кӯлоб квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 3 комната квартира дар этажи дуюм, масоҳати 72 метри квадратӣ бардор азиз. маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин дар шаҳри Кӯлоб 450,000 сомон бо муомила дӯстон. хона мега дар шаҳри Кӯлоб ай, яъне ки маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин дар назди зали Спартак, зали бокс ҷойгир буда, хонаи 2 ҳуҷрага бо 3 ҳуҷрага табдил дода, ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона якҷоя. мақсад ки ошхонааш дӯстони азиз отделния, ҳаммому ҳоҷатхона якҷоя, меҳмонхона бо балкон, хонаи хоб ва хонаи кӯдакона ҳамаш бо тирезаи алоҳида. дар умум 72 квадрат. хоб монтажи барқ дигарош кардагӣ дар ҳамин дом дӯстон, этажи дуюм. дӯстон, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. бачакҳои азиз, ин ҳамин квартира дар ҳамин дом мо як этажи дуюмда як квартирае дорем ки яъне ки бо тамоми санъаташ ремонт кардагиай. хоб ноҳияи восеъ дар кӯчаи Султони Кабир ай бачакҳои азиз, медонед? кӯчаи Султони Кабир, 2 комната дар этажи дуюм, масоҳати 62 квадрат, 500,000 сомон. ремонто дараҷаи олӣ бо тамоми санъаташ без камбудӣ ремонт кардагиай. дохил мешавад ноҳияи восеъ, кӯчаи Султони Кабир, 500 та бо муомила дӯстон. рақамҳои 50202 ахири номери соҳиби мулкай ки аз думи канали мо занг занед. аз восеъ магазин дорен, хона дорен, квартира дорен, заминҳои фурӯшӣ дорен. хулоса ки чизе ки ҳаст нест, ма омада ай пешнавор мекунам, ба зудӣ савдо кардан метавем бачакҳои азиз. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 210,000 сомон. дӯстон, нигоҳ кунед, ин ҳамин тангене ки дидесен, баъди танген мешавад гаҳияе ку милисахона. ана ҳаминҷа дӯстон, мо як ин ҳамин домда мо хона дорем, 2 комната дорем дар этажи ҳафтумаш, масоҳаташ 50 квадратай, дар ноҳияи восеъ, 210,000 сомон нарх бо муомила дӯстон. рақамҳои
0456 да занг бизанен маслакна бигиринаш. Бинои мо аслан 11 ошёна дар маркази ноҳияи Восе рӯбарӯи гаи. Хона дар 7 ошёна масоҳати 50 квадрат. маълумоти пурра бо телефон рақамҳои 0456 да метавонен занг занен, маълумоти боқимондаро бигирен. 210,000 сомон бо муомила дорад бачаи азиз. Чӣ хелай навор маъқул шуд ё ки не? Комментария кунен. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. бачакҳои клуб амиҷа ҳастен? дукомната квартира дар клуб дар 10 микрорайони шаҳри Кӯлоб, срочно фурӯшӣ. маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин, 10 маҳалла. доми мо дӯстон, хоб дар этажи сеюм дӯстон мо хона дорем, дукомната 42 квадратай 410,000 мега бача азиза. арзиш 410,000 сомон, 48 квадрат да бача азиза. назди мактаби 8 поёни стадион хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. алишӣ карда намешавад. танҳо харидори аниқ занг зана. илтимос рақамҳои 0901 номерои соҳибмулк аз думи канали хонаҳои Восе занг зана бача азиз. чӣ хелай вариантҳо чӣ хелай маъқул шуд ё не? ана ака лайкотона майда майда мондан гире намешавад дӯстон. ҳами видеора пашти байн ӯ тараф лайк монен зурай. ҳафтумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ 4 комната 9 сотиқ замин, ноҳияи Восе, ҷамоати Худоёр Раҷабов, деҳаи Осмонбика, 320,000 сомон арзиш. рақамҳои 63 да метавонен занг занен, боз боқимондаи маълумоташа бигирен. дарвозаи хайтик, ҳавлии ҳамвори калон дӯстон азиз, дорои 4 комната 9 сотиқ замин, ҷамоати Худоёр Раҷабов, ноҳияи Восе, деҳаи Осмонбика, 320 рақамҳои 63 занг зан, боқимонда маълумоташа бигирен. бачакоя чӣ гуфтанем? тарафи дасти чапа нигоҳ кунен. ҷонтон нагардем шербачо. ҳамата ҳурмат мекунам. ҳами территорияи ноҳияи Восе ягона канале ҳаст ки хонаҳои Восера навор мекунам. ман бовар дорам дастгирӣ мекунем бачаҳо. ҳами шумо ки дастгирӣ кунен, мисол не толка мардуми Восе, ҳама дахл дорад бачаҳо. фақат адуши лайк монен, иншоалло бо хонаҳои арзон мешава. ҳаштумин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. мо дар шаҳри Кӯлоб рӯбарӯи автодром дӯстон азиза. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ, яъне ки 3 сотиқ замин дора, 3 ҳуҷрагаҳай, 285,000 сомон арзиш дора, бо иншоалло муомила ҳам дора дӯстон. эна раста, эна маҳалла, хоб роҳи мошин 285 та бо савдо, 3 ҳуҷра, 3 сотиқ, рӯбарӯи автодром, шаҳри Кӯлоб. инами хона дӯстон занг занен. далши видеора нигоҳ кунен, хона кадом сесенда қарор дорад.
ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. Хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ аст бачаҳозе ки 4 комната 4 сотиқ замин, ҷамоати Абди Авазов, ноҳияи Восе. Ина бачаҳои азиз чӣ хеле 270,000 сомон хона тайёр ремонт кардагӣ, шароитҳои хубу замонавӣ, 4 хона 4 сотиқ замин 270,000 рақамҳои 00 занг занед. ҳами медонем барои чӣ хонаҳои восеро мондем. Аслан мардуми ҳамин ҷа ки ҳастем, қариб ки ҳастем, ба ҳамин хотир ҳамин канала мисол кушодем ки ҳамин хонаҳои ҳамин тарафа савдо кунем. Подписчикои мо кам нест бачаҳо, таи 20,000 подписчика бачаҳо. Аз ин нигоҳ кунед да чӣ хелай, чунки тамошобинам беҳад бисёрай да. навори мо дӯстон тамом шид. Лайк монед, подписатсия кунед, ҷонтон агар ҳадди аққал ягон ҳаматон як таи лайк монед, иншоалло навори мо тоб мерава. ина WhatsApp барои реклама чизе ҳаст, муроҷиат кунед, ҳатто омада ай пеш хонаҳоятонро навор мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram.